ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотӣ вақт аст. ин дам манзури шумо аз телевизиони Душанбе. дар студия бо хабару гузоришҳои ин соат Сарвинози Нур. дар оғоз сархати хабарҳо. сафари давлатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии Ӯзбекистон мулоқоту музокироти сатҳи олӣ дар ин замина. истиқболи шоиста аз баҳору наврӯз, баргузории чорабиниҳои ҷашнӣ дар сохтору муассисаҳои шаҳрӣ. наврӯз ва бозиҳои варзишӣ, ташкили фестивали бошукӯҳи бозиҳои миллии варзишӣ дар ноҳияи Шоҳмансур. 26 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷоми сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро гурӯҳи калони ҳайати расмӣ аз ҳисоби аъзои ҳукумат, роҳбарони муассисаву идораҳои давлатӣ ва аҳли ҳунару фарҳанг ҳамроҳӣ мекунанд. 26 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари давлатӣ вориди шаҳри Тошканд, пойтахти ҷумҳурии Ӯзбекистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Тошканд ҳумо меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро бо нишони эҳтироми баланд роҳбари кишвари мизбон президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. дар доираи сафари давлатӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо нишони эҳтиром ба тариху фарҳанги мардуми ӯзбек дар назди муҷассамаи истиқлолият ва башардӯстӣ гулчанбар гузоштанд. 26 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари давлатӣ вориди шаҳри Тошканд, пойтахти ҷумҳурии Ӯзбекистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Тошканд ҳумо меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро бо нишони эҳтироми баланд роҳбари кишвари мизбон президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Assalomu alaykum. Tojikiston, O'zbekiston, jannat monand bog'i boston, azal birga qardosh ellar, bir-biriga payvand dillar. Ko'da ko'shu, ko'da ko'z, o'zbek, tojik do'st bo'lsin. Dillarda shu qutlug' so'z doim vaqtga yod bo'lsin. Xush omaded, mehmononi aziz, mehmononi qadrshinos. Shumoro istiqbol menamoyad xalqi o'zbek var O'zbekistoniylar bu ehtiromi xos. ба ифтихори сафари давлатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон майдони фурудгоҳ фазои идона дошт. парчамҳои ҳарду давлат афрохта шуда, шиёру овезаҳои тараннумгари дӯстии мардумони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон овезон буд. сафари давлатии президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯзҳои 26-27 март дар шаҳрҳои Тошканд ва Бухоро ҷараён гирифта, дар доираи он мулоқоту музокироти сатҳи олӣ дар нахустин нишасти шӯрои олии байнидавлатӣ, имзои шумораи зиёди санадҳои нави ҳамкорӣ ва баргузории форуми тиҷоратӣ ва як қатор чорабиниҳои фарҳангӣ аз ҷумла шоми дӯстӣ ва рӯзҳои фарҳанги Тоҷикистон дар Ӯзбекистон дар назар аст. 26 март дар доираи сафари давлатӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо нишони эҳтиром ба таъриху фарҳанги мардуми ӯзбек дар назди муҷассамаи истиқлолият ва башардӯстӣ гулчанбар гузоштанд.
дар маросими гулчанбаргузорӣ меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро сарвазири ҷумҳурии ӯзбекистон абдулло орипов ҳамроҳӣ намуданд. бисту шашуми март дар доираи сафари давлатӣ ба ҷумҳурии ӯзбекистон маросими истиқболи расмии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар назди қасри кӯксарой сурат гирифт. меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев гарму самимӣ истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи ифтихорӣ даъват намуданд. Emomali Rahmon janob oliylari, faxriy qorovul sizni O'zbekiston Respublikasiga kelishingiz munosabati bilan hisoblandi. Faxriy qorovul boshlig'i polkovnik Xanikolov. маросими истиқболи расмӣ бо гузориши фармондеҳи горди фахрӣ, садо додани сурудҳои миллии ду кишвар, гузаштани сарони давлатҳо аз назди қатори сарбозон, арзи эҳтироми меҳмони олимақом ба парчами давлатии Ӯзбекистон, шиносоӣ бо ҳайатҳои расмии дуҷониб ҷараён гирифта, бо гузашти низомии ҷузу томҳои горди фахрӣ аз назди сарони ду давлат анҷом ёфт.
музокироти сатҳи олӣ дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии Ӯзбекистон бо мулоқоти хосаи сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев оғоз ёфт. Президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон сарвари давлати моро бори дигар ба шаҳри Тошканд хайрамақдам гуфта изҳори бовар намуданд ки боздиди кунунии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таҳким ва густариши шарикии стратегӣ ва муносибатҳои ҳампаймонии ду кишвари ҳамсоя такони нав мебахшад. Президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муҳтарам Шавкат Мирзиёев барои даъват ба Тошканд ва пазироии гарму самимӣ арзи сипос намуда ба раванди таҳкими пайвастаи муносибатҳои дӯстона ва густариши ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистону Ӯзбекистон дар рӯҳияи шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ баҳои баланд доданд. муҳокимаи ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунпаҳлӯи Тоҷикистону Ӯзбекистон сипас дар нахустин нишасти Шӯрои Олии Байнидавлатӣ бо иштироки ҳайатҳои расмии дуҷониб идома ёфт. гуфтушунидҳои расмии дуҷониб бо суханони табрикӣ ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз ки барои ҳарду кишвари ҳамсоя арзиши волои таърихиву фарҳангӣ дорад оғоз ёфт. зимни нишасти нахустини Шӯрои Олии Байнидавлатӣ ки таъсиси он нишонаи ба сатҳи баланд расидани муносибатҳои шарикии стратегӣ ва ҳампаймонии ду кишвари ҳамсоя арзёбӣ гардид, маҷмӯи васеи масоили таҳким ва густариши ҳамкории дуҷониба баррасӣ шуд. бо қаноатмандӣ таъкид гардид ки ҳаҷми гардиши молу маҳсулот миёни ду кишвар ба $1 миллиард амрикоӣ наздик мешавад ва изҳори бовар карда шуд ки то соли 2030 ин нишон дод то ба $2 миллиард расонда мешавад. зикр гардид ки ҳоло дар сарзамини Ӯзбекистон 410 корхона бо сармояи соҳибкорони тоҷик ва дар Тоҷикистон 131 корхонаи муштараки Тоҷикистону Ӯзбекистон фаъолият доранд. ин омор нишонаи намоёни густариши ҳамкориҳои сармоягузорӣ миёни ду кишвари ҳамсоя номида шуд. ҳамчунин фароҳам овардани шароити мусоид барои рафтуомади шаҳрвандон миёни ду кишвар аз ҷумла бо мақсади сайёҳӣ яке аз дастовардҳои муҳими ҷонибҳо дар солҳои охир арзёбӣ карда шуд. вобаста ба ин пешвои миллат таъкид карданд ки дар соли 2025 наздики 2,800,000 шаҳрванди мо ба Ӯзбекистон ва беш аз 1,100,000 шаҳрванди кишвари ҳамсоя ба Тоҷикистон сафар намуданд. суръати баланди густариши робитаҳои ҳамкорӣ дар соҳаҳои стратегӣ чун энергетика, саноат, нақлиёт ва кишоварзӣ таъкид гардид. аз баргузории бо муваффақияти намоишгоҳи муштараки маҳсулоти соҳавӣ дар шаҳри Тошканд, рӯзҳои фарҳанги Тоҷикистон дар Ӯзбекистон ва анҷумани байниминтақавии соҳибкорони ду кишвар дар шаҳри Ҷиззахи Ӯзбекистон ки дар ҳошияи ин сафар ҷараён доштанд, изҳори қаноат карда шуд. тақвияти ҳамкорӣ барои истифодаи васеъи технологияҳои навин, дастовардҳои навтарини илму техникаи муосир, ҳамчунин дастгирии олимону ташаббускорони ҷавон зарур дониста шуд. ба дарёфти роҳҳои рушди минбаъдаи ҳамкорӣ дар бахшҳои маориф, тандурустӣ, ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. таҳкими ҳамкорӣ миёни сохторҳои ҳифзи ҳуқуқу тартибот ҳам аз мавзӯъҳои муҳими музокирот буд. дар робита ба ин зарурати ҳамоҳангиҳои муштарак дар мубориза бо зуҳуроти терроризму ифротгароӣ, ҷиноятҳои киберӣ, қочоқи маводи мухаддир ва дигар зуҳуроти ҷиноятҳои муташаккили фаромарзӣ таъкид карда шуд. ба ҳамкорӣ дар масоили минтақавию ҷаҳонӣ ҳам таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла авзои атрофи минтақаи моро мураккаб номида иброз доштанд ки барои вокуниши муассир ба хавфу таҳдидҳои умумӣ талошҳои муштараки минбаъда тақозо мегардад. пас аз анҷоми мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо иштирок ва дар ҳузури сарони давлатҳо маросими имзои санадҳои нави ҳамкорӣ сурат гирифт. нахуст роҳбарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев зери изҳороти муштараки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи таъмиқи муносибатҳои шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ имзо гузоштанд.
зери барномаи зиёд намудани ҳаҷми гардиши мол то 2 миллиард доллари амрикоӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон то давраи соли 2003 ва барномаҳои ҳамкории саноатӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва сарвазири ҷумҳурии Узбекистон Абдулло Орипов имзо гузоштанд. сипас дар ҳузури сарони ду давлат санадҳои зерин ба имзо расид. созишнома дар бораи ҳамкории илмӣ миёни Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон ва Академияи Илмҳои Ҷумҳурии Узбекистон. ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ миёни Агентии хизмати давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Агентии рушди хизмати давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Узбекистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи хизмати давлатӣ. ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи иҷрои маҷбурии санадҳои судӣ ва санадҳои дигар мақомот миёни хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бюрои иҷрои маҷбурӣ назди Прокуратураи Генералии Ҷумҳурии Узбекистон. ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ миёни Агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Агентии рушди инноватсияӣ назди Вазорати маълумоти олӣ, илм ва инноватсияи Ҷумҳурии Узбекистон. протокол дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба созишнома миёни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Ҷумҳурии Узбекистон оид ба таъсиси ширкати сармоягузории Тоҷикистону Узбекистон аз 10 июни соли 2021. созишнома миёни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Ҷумҳурии Узбекистон оид ба татбиқи мутақобилаи низомҳои электронии сертификаткунонии пайдоиши молҳо. созишнома миёни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Ҷумҳурии Узбекистон дар бораи ҳамкорӣ дар соҳаи тандурустӣ ва илми тиб. созишнома миёни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Ҷумҳурии Узбекистон оид ба ҳамоҳангсозии тақсимоти басоматҳои радиоӣ дар минтақаҳои назди сарҳадӣ ки аз ҷониби хадамоти радиои заминии шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Узбекистон истифода мешаванд. созишномаи ҳамкорӣ миёни Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Узбекистон оид ба истифодаи низоми иттилоотии Е-пермит. ёддошти тафоҳум байни Кумитаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Агентии таҳсилоти касбӣ назди Вазорати таҳсилоти олӣ, илм ва инноватсияи Ҷумҳурии Узбекистон дар бораи ҳамкорӣ дар соҳаи таҳсилоти касбӣ. нақшаи чорабиниҳо оид ба татбиқи созишномаи ҳамкорӣ миёни Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати сармоягузории саноат ва савдои Ҷумҳурии Узбекистон дар соҳаи технология ва инноватсия барои солҳои 2026-2028. нақшаи чорабиниҳо оид ба татбиқи ёддошти тафоҳум дар бораи ҳамкорӣ миёни Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати саноати кӯҳӣ ва геологияи Ҷумҳурии Узбекистон дар соҳаи саноати кӯҳӣ ва технологияҳои нав барои солҳои 2026-2028. ёддошти тафоҳум дар бораи ҳамкорӣ миёни Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати иқтисод ва молияи Ҷумҳурии Узбекистон. харитаи роҳ доир ба дурнамои рушди ҳамкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва амнияти озуқаворӣ миёни Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Узбекистон барои солҳои 2026-2028. нақшаи чорабиниҳо миёни Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Узбекистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи фарҳанг барои солҳои 2026-2027. харитаи роҳ оид ба рушди ҳамкорӣ дар соҳаи сайёҳӣ миёни Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи сайёҳии Ҷумҳурии Узбекистон барои солҳои 2026-2028. сохтору мақомоти низомии кишвар низ ҷашни наврӯзро бо омодагии ҳамаҷониба истиқбол гирифтанд. дар ин замина бо ташаббуси қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши ҷашнии наврӯзӣ созмон дода шуд ки он афсарону сарбозонро ба ҳам овард. гузориш пайгири ҳамин чорабинӣ аст. дар отряди таъиноти махсуси қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз чорабинии бошукӯҳ ва хотирмон баргузор гардид. ин маросими идона дар фазои тантанавӣ бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ доир шуда ҳайати шахсиро ба ҳам овард. дар чорабинӣ роҳбарияти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, як гурӯҳ афсарони қушунҳои сарҳадии хадамоти амнияти Ҷумҳурии Узбекистон ва инчунин аъзои оилаи онҳо ширкат варзида бо суханрониҳои гарму самимӣ ҳайати шахсиро
ба муносибати фарорасии наврӯзи байналмилалӣ табрик намуданд. зикр гардид ки чунин чорабиниҳо барои таҳкими дӯстиву ҳамкории байни давлатҳо ва тақвияти равобити бародарона аҳамияти калон дорад. бо ташаббуси хиратмандона ва сиёсати дурбинонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷашни наврӯз мақоми байналмилалӣ касб намуда аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун мероси нодири фарҳангӣ эътироф гардид. имрӯз наврӯз на танҳо ҷашни миллӣ, балки рамзи ваҳдат, сулҳ ва ҳамзистии осоишта миёни халқҳо ба ҳисоб меравад. наврӯз ҷашни бостонӣ ва пурмазмун буда таҷассумгари арзишҳои баланди инсонӣ аз ҷумла зебоипарастӣ, инсондӯстӣ, эҳёи табиат, меҳру муҳаббат, покиву назофат ва дӯстиву рафоқат мебошад. ин ид маънои рӯзи нав дошта оғози фасли баҳор ва зиндагии тоза аст. бо фарорасии наврӯз табиат эҳё гардида замин либоси сабз ба бар мекунад, гулҳо мешукуфанд, паррандагон суруд мехонанд ва деҳқонон ба кишту кори нав шурӯъ менамоянд. ҳамаи ин нишонаҳо аз оғози ҳаёти нав ва умед ба ояндаи нек дарак медиҳад. чорабинии идона бо барномаи фарҳангии рангин, намоиши анъанаҳои миллӣ, суруди рақсҳои дилнишин ва таомҳои миллии наврӯзӣ ҳусни анҷом пазируфт. ҳамаи иштирокдорон аз фазои гарму дӯстона ва эҳсоси ифтихор аз фарҳанги ғании миллӣ рӯҳбаланд гардида бо хотираи нек ин рӯзро ҷамъбаст намуданд. дар дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки роҳбарият ва кормандони дирексия ба ифтихори ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ҳамоиши идона баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. бо иштироки роҳбарият ва кормандони дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба ҷашни фархундаи наврӯз дар саҳни муассиса чорабинии идона доир гардид. кормандон ва масъулини шуъбаву бахшҳои дирексия бо рӯсани хонаи идонаи наврӯзӣ иборат аз 7 сину ҳафшин ва дигар навъҳои таомҳои миллӣ аз фарорасии наврӯз истиқбол гирифтанд. наврӯз аз қадимтарин идҳои мардуми мо ба шумор рафта таърихи беш аз 6000 сола дорад. хушбахтона пас аз соҳибистиқлолӣ дар тоҷикистон наврӯз бо тамоми шукӯҳ ҳашама ҷашн гирифта мешавад. барои мо тоҷикон мояи ифтихор аст ки ҷаҳоншавии наврӯз натиҷаи иқдомҳои пайгиронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. имрӯз наврӯзи оламафрӯз дар тамоми олам шинохта шудаву мардумони дунё омадани онро пазмон мешаванд. ҳамзамон дар гӯшаи дигари ҷашнҳо намудҳои гуногуни таомҳои миллӣ аз ҷумла оши палов, оши бурида ва суманак омода гардид. наврӯз бо нақши созандааш ба шудгор ва кишту кори замин, пошидани донаи умед, шинонидани ниҳол ва гулу гулбута, хуллас оғози ҳамаи корҳои мавсими баҳор ҳидоят менамояд. аз ин лиҳоз тоҷикон ин иди моҳиятан азизу муқаддаси ниёгонро бо хурсандию арзгузории беандоза таҷлил намуда беҳтарин орзуву ормонҳояшонро бо наврӯзи хуҷасапай пайванд медонанд. дар идомаи чорабинӣ роҳбарияти дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон суханронӣ намуда кулли кормандонро ба ифтихори ин ҷашни аҷдодӣ таҳният гуфтанд. дар идомаи чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳодӣ иштирокчиён гардид. бостоншиносону таърихнигорон бо далелҳои қотеи илмӣ собит намуданд ки наврӯз таърихи беш аз 6000 сола дошта ҷашни оғози баҳору эҳёи табиат, кишту кори деҳқон, мавсими кори чорводорон, ҷашни на танҳо инсон балки ҳама мавҷудоти олам аст. далели асосии умри тӯлонӣ доштани наврӯз табиӣ будани он аст, зеро маҳз дар арафаи наврӯз табиат эҳё шуда замин қабои сабз ба бар менамояд. марди деҳқон ба кишти баҳорӣ оғоз мекунад ва бо умеду нияти ба даст овардани ҳосили фаровон ба замин дона кишт менамояд. чорабинии тантанавии корхонаи воҳиди давлатии обу корези душанбе бахшида ба ҷашни бостонии наврӯзи байналмилалӣ дар иҳотаи табиати зебо хеле бошукӯҳ ва ҷолибу хотирмон баргузор гардид ки дар он масъулин ва кормандону меҳмонон ширкат доштанд. тафсилоти бештар дар гузориши навбатии ҳамкоронамон. бо мақсади таҷлили сазовори ин ҷашни бостонӣ дорои таърихи кӯҳан, мавзеи зебову сарсабз миёни дарахтони гулбастари истгоҳи обтаъмикунии Кофарниҳоняк воқеъ дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт аз субҳи барвақт идона оро ёфта буд. тамоми шӯъбаву дигар сохторҳои марбутаи корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе дар 15 ғуфраи бо атласу чакан ва сӯзаниҳои гуногуни хушранг оро ёфта хони наврӯзиро бо риояи талаботи 7 сину ҳафшин ва дигар таомҳои миллӣ ороста буданд. ҳар як дастархони идона бо дарки баланди ажгузорӣ ба анъанаҳои миллӣ
ороиш ёфта занону бонувон кӯшиш намуданд ки ҳунари катбоногии худро ба намоиш гузоранд. ёдрас мешавем ки изгоҳи обтамикунии Кофарниҳоняк дар маҳаллаи ҳалқаҷари ноҳияи Шоҳмансур ҷойгир буда масоҳати умумии он 130 гектарро ташкил медиҳад. иншооти мазкур фаъолияти босамар дошта баробари дигар чунин истгоҳҳо дар таъмини сокинони пойтахт ба оби тозаи ошомиданӣ нақши муҳим дорад. дар гӯшаи дигари ҷашнгоҳ ошпазҳои моҳир ба пухтани таомҳои миллӣ машғул буданд ки дар чеҳраи ҳар кадом рӯҳияи баланди идона эҳсос мешуд. бахусус деги сумана ки аллакай пухта барои истеъмол омода шуда буд диққати атрофиёнро бештар ҷалб мекард. суманака тайёр куниш душвор аст. гандума тар мекунем, баъд тунук мекунем, сабза мешавад, сабзаро мекутем, шираша мегирем, дар дег меандозем, шаб то саҳар мекобем, суманак тайёр мешавад. ҳамин суманаке ки мебинем мо дар давоми 24 соат тайёр кардем. шаби дароз кофтем, пухтем, алов мондем. суманакмон тайёр шуд. дар тантанаи наврӯзӣ муовини ҳакими раиси шаҳри Душанбе Бахтиёр Шарифӣ ҳамчунин муовинони раиси шаҳри Душанбе ва дигар меҳмонон ширкат намуда дар оғоз бо ҳунари оростани хони наврӯзӣ, риояи талаботи ҳафтсину ҳафтшин, тарзи ҷобаҷогузорӣ ва пешниҳоди он, маҳсулоти нонию қаннодӣ, ҳамчунин намунаи ҳунарҳои мардумӣ дар ҳамаи ғуфраҳо аз наздик шинос шуда ба ҳунари катбоногии занону бонувон баҳои баланд доданд. дар баробари пешниҳоди хони наврӯзӣ ва меҳмонон ҳунари гӯштингирӣ, вазнбардорӣ ва бандкашӣ низ намоиш дода шуд. сипас муовини ҳакими раиси шаҳри Душанбе Бахтиёр Шарифӣ ҳозиринро аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба муносибати ҷашни Наврӯз самимона табрик гуфта зикр намуд ки маҳз бо пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон бахусус талошҳои пайгиронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҷашни бостонӣ мақоми байналмилалӣ гирифт ва имрӯз дар тамоми ҷаҳон ба таври шоиста таҷлил карда мешавад. баргузории ин чорабинии бошукӯҳи идона ва шодиву хурсандии хурду калон худ бори дигар собит месозад ки Тоҷикистон ватани Наврӯз аст. мо кормандони корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе дар истгоҳи обтаъминкунии Кофарниҳон иди Наврӯзи байналмилалиро ҷашн гирифта истодаем. ҳамаи шӯъбаҳои корхона дастархони идона ороста бо тантана Наврӯзро пешвоз гирифта истодаанд. аз фурсат истифода бурда ман тамоми тоҷикони ҷаҳонро бо ин иди Наврӯз табрик мекунам. шукрона аз пешвои миллат мекунем ки мо дар давлати осоишта зиндагӣ мекунем ва дар сатҳи баланд ҳамаи идҳоро гузаронида метавонем. дар идомаи чорабинии ҷашнӣ ҳунарнамоии санъаткорони шинохтаи кишвар бо пешниҳоди дастагули суруду таронаҳои дилошуби наврӯзӣ ва рақсҳои мавзуну ҷолиби гулдухтарон ва тантанаи идона шукӯҳу таровати хоса замм намуд. ҳамагон дар зери садои дилангези суруду мусиқӣ ба рақс омада шодиву хурсандӣ мекарданд. наврӯз равон бахшад, садтобу тавон бахшад, бар пиру ҷавон бахшад. наврӯзӣ муборак бод, фирӯзӣ муборак бод. ба дастгирӣ ва хамхории падаронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Наврӯз ҷашни байналмилалӣ гирифт. Наврӯз – это утро года, просыпается природа, солнце греется в тени, снег бежит в крутой луче. Мы в костюмах, все детей собралось больше гостей, мир и радость в каждом доме, здравствуй, праздник дорогой. дар рафти тантанаи наврӯзӣ ҳамчун рамзи қадршиносӣ ба заҳмати содиқона аз ҷониби муовини ҳакими раиси шаҳри Душанбе Бахтиёр Шарифӣ ва роҳбарияти корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе ва як қатор кормандони фаъол аз рӯи номинатсияҳои ороиши дастархони беҳтарини Наврӯзӣ, нозири беҳтарин, машинисти беҳтарини дастгоҳи обкашӣ, челонгари беҳтарин, механизатор ва ронандаи беҳтарин, муҳандиси беҳтарин ва пойгоҳи обтаъминкунии беҳтарин тӯҳфаҳои идона тақдим карда шуд. чорабинии Наврӯзӣ аҳли заҳмати корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе бо дарки баланди хештаншиносӣ, арҷгузорӣ ба анъанаҳои неки ниёгон ва ҳунарнамоии ҷолибу хотирмони санъаткорони барзидаи мамлакат то дергоҳ идома ёфт.
ҳамасола дар асоси нақшачорабиниҳои раёсати фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар муассисаҳои зерсохтори раёсат чорабиниҳои наврӯзӣ ташкил карда мешавад. Дар ин замина масъулини мактаби рассомии шаҳри Душанбе ҳам бо ташкили ҳамоиши фарҳангӣ Наврӯзро истиқбол гирифтанд. дар мактаби рассомии шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, хонандагони мактаб, волидони онҳо, сокинони маҳаллаи Шафтолузори ноҳияи Исмоили Сомонӣ чорабинӣ бо шукӯҳ бахшида ба Наврӯз баргузор гардид. Дар барнома ҳунарҳои хонандагони мактаби рассомӣ ки аз расму нигораҳои зебо, кундалу муҷассамаҳо, ҳунарҳои дастӣ аз коғаз омодашуда, хамир, пластилин, апликатсия, кулоолӣ ва амсоли онҳо, ҳафтсину ҳафтшин ва дигар равишҳои ҳунарии кӯдакон иборат буд, ба намоиш гузошта шуда, дар назди меҳмонон хонандагон боз ҳунарҳои худро намоиш дода ба саволҳои онҳо посух доданд. муовини раиси шаҳри Душанбе Одилзода Дилбар бо намоиши расму ҳунарҳои дастии кӯдакон шинос шуд. Ширкатдорон ба ҳунарҳои дастии шогирдони мактаб баҳои баланд доданд. таҳти садои карнаю сурнаъ ва доира тантанаи наврӯзӣ идома ёфт. зимни баромади худ масъулин доир ба арзиши Наврӯз ва истиқболи гарми он дар миёни кӯдакону наврасон андешаронӣ намуданд. гуфта шуд ки дар баробари дигар корхонаву ташкилот ҳамасола Наврӯз дар муассисаҳои фарҳангӣ низ бо омодагии хоса ҷашн гирифта мешавад. қисми фарҳангии чорабинӣ ки аз тарафи шогирдони филармонии давлатии бачагонаи Тоҷикистон, мактабҳои мусиқии рақами 5 ва 6, инчунин ҳунармандони театри ҷумҳуриявии Лухтак таҳия гардида буд, хеле ҷолибу хотирмон сурат гирифт. шогирдони мактаби рассомӣ дар раванди тантанаҳои наврӯзӣ хушиву шодмонӣ намуданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангӣ доир гардид. чорабинӣ бо ташаббуси шуъбаи маорифи ноҳияи Шоҳмансур баргузор шуда, дар он омӯзгорон, хонандагон, фаъолони соҳа ва меҳмонон иштирок намуданд. гузориши Меҳринисои Абдуҳомид дар ин бора. бо ташаббуси шуъбаи маорифи ноҳияи Шоҳмансур чорабинии фарҳангӣ бахшида ба ҷашни Наврӯз бо шукӯҳ шаомати хоса таҷлил гардид. шукӯҳу ҷалоли фазои идона ва наврӯзӣ тамоми базмгоҳро фаро гирифта буд. дар саҳни муассиса хони идонаи Наврӯзӣ ки аз 7 хӯрокҳои миллии тоҷикию шириниҳо, суманаку кулчаву дигар анъанаҳои миллӣ иборат буд, ба намоиш гузошта шуда буд. ҳамчунин гулдӯзиву зардӯзиҳо ва дигар ҳунарҳои мардумӣ ки маҳсули дасти хонандагон ба ҳисоб мераванд, диққати меҳмононро ба худ ҷалб намуданд. дар доираи чорабинӣ бозиҳои варзишӣ ва барномаҳои фарҳангӣ баргузор гардида, хонандагону омӯзгорон бо либосҳои миллӣ ва чеҳраҳои шод ба базмгоҳ ҳусни тоза бахшиданд. роҳбарияти ноҳияи Шоҳмансур зимни суханронии Наврӯзро рамзи эҳёи табиат, дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ ва сулҳу ваҳдат арзёбӣ намуда, саҳми омӯзгоронро дар тарбияи насли наврас муҳим шумориданд. қайд гардид ки Наврӯз танҳо як ҷашни қадима нест, балки рамзи ҳамдигарфаҳмӣ, сулҳу собот ва муттаҳидии мардум ба ҳисоб рафта, дар мустаҳкам гардидани ваҳдати миллӣ ва рушди фарҳанги ҷомеа нақши муҳим дорад. ҳамзамон як қатор омӯзгорони фаъол бо нишони аълочаи маориф ва илми Тоҷикистон ва ифтихорномаи Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ гардиданд. инчунин фаъолон ва иштирокчиёни озмуни катбонии беҳтарин бо диплом ва сипосномаҳои шуъбаи маорифи ноҳияи Шоҳмансур сарфароз гардонида шуданд. чорабинӣ бо барномаи рангини фарҳангӣ, сурудхониву рақсу таронаҳои наврӯзӣ анҷом ёфта, бори дигар собит сохт ки Наврӯз ҷашни дӯстиву ҳамдилӣ ва эҳёи анъанаҳои миллӣ мебошад. имрӯз маорифчиёни ноҳияи Шоҳмансур ҷашни байналмилалии Наврӯзро бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил доранд. дар ин чорабинии идона омӯзгорону кормандони соҳаи маориф бо пешниҳоди расму оинҳои миллӣ, хони 7 ва барномаи фарҳангӣ фазои наврӯзиро рангоранг гардониданд. Наврӯз ҳамчун ҷашни эҳёву тозагии табиат ва дӯстиву ҳамдилии маорифчиёнро боз ҳам ба созандагиву тарбияи насли наврас рӯҳбаланд месозад. Меҳринисои Абдуҳомид, Аҳмад Азимов барои барномаи иттилоотии Вақт. дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бахшида ба ҷашни Наврӯз фестивали бошукӯҳи бозиҳои миллии варзишӣ бо иштироки васеи наврасон, ҷавонон ва сокинони ноҳия баргузор гардид. ин чорабинӣ дар фазои идона бо рӯҳияи баланди миллӣ ва ҳисси ифтихор аз фарҳангу суннатҳои аҷдодӣ роҳандозӣ шуда, ба яке аз рӯйдодҳои муҳими варзишиву фарҳангии ноҳия
табдил ёфт. гузориш дар ин бора. дар доираи чорабинии ишрокчиён аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла тенниси рӯи мез, бандкашӣ, шоҳмод, волейбол, вазнбардорӣ ва дигар бозиҳои суннатии хоси Наврӯз қувва озмоӣ намуданд. ҳар як бахши фестивал бо шавқу ҳаваси зиёд, рӯҳияи рақобати солим ва эҳтироми якдигар баргузор гардида ишрокчиён маҳорати варзишии худро нишон доданд. дар идомаи фестивал бо ибтикори бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Шоҳмансур дар ҳамкорӣ бо мактаби варзишии ноҳия мусобиқаи гӯштини миллӣ, гӯштингирӣ миёни наврасон, ҷавонон ва калонсолони маҳаллаи Чаноро ва ноҳияи Шоҳмансур баргузор гардид. ин навъи варзиш ки аз қадим миёни мардуми тоҷик маҳбубияти хоса дорад, таваҷҷӯҳи зиёди ишрокчиён ва мухлисонро ба худ ҷалб намуд. паҳлавонон дар рафти мусобиқа маҳорати баланд, ҷасорат ва иродаи қавии худро нишон дода барои ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ талош варзиданд. мусобиқа дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардида ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. ما تصمیم گرفتیم که بخشیده به جشن بین‌المللی نوروز میان ورزشگران و جوانان و نورسان حدود ناحیه شاهمنصور نه تنها ناحیه شاهمنصور بلکه از تمام ناحیه‌های شهر و دیگر ناحیه‌های جمهوری به اینجا حاضر آمدند که یک مسابقه ورزشی را از نمود گشتنگیری در سطح بلند برگزار نماییم. қобили зикр аст ки баргузории чунин чорабиниҳои варзишӣ на танҳо барои рушди варзиш, балки барои таҳкими ҳисси худшиносии миллӣ, тарбияи насли солиму фаъол ва пешгирии омилҳои номатлуб миёни ҷавонон аҳамияти калон дорад. ҳамзамон чунин фестивалҳо барои мустаҳкам намудани робитаҳои иҷтимоӣ, баландбардоштани рӯҳияи ҳамбастагӣ ва эҳтиром ба арзишҳои фарҳангии миллӣ заминаи мусоид фароҳам меоранд. фестивали бозиҳои миллӣ варзишӣ ва мусобиқаи гӯштини миллӣ дар ноҳияи Шоҳмансур бори дигар собит намуд ки варзиш ва фарҳанг унсурҳои муҳими муттаҳидсозандаи ҷомеа буда метавонанд дар тарбияи насли ҷавон ва пешбурди ҳаёти солими ҷомеа нақши муассир гузоранд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоъотии вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони душанбе идома доранд. хайр, бо мо бимонед.